Дӯсто, якта гови сементал, якта зоидасту баъдан қисир мондагӣ аст. Мана, ҳолаташ хуб аст, ягон хел айбош, мушкилиёш нест, танҳо мушкилиш дар ҳамин қисир буданаш аст. Нархаша 30 000 мегӯм, боз савдо мешавад. Шиби сараш ҳозир 10 литр шир аст. Ҳолаташ хело хуб аст, ҳолаташ хуб аст. 10 литр шир беамта алифи қоқати, бе ҳечи, ягон хел лағат, фақат ҳичи намена. Гов, гови ёш аст, якта гусола карааст, ба ҳамин қисир мондагӣ аст. Ина ба хотири чӣ бозор намебаранд? Чун бозоранда ҳар хел бемориҳо асту дигару дигар, ба ҳамон хотир нахостанд, ки ҳамина бозор баранд. Лекин гов ҳама чиз 100% маъқул шуд, танҳо анами ҳам аз ҳисоби говошон бисёр буданд ва ҳам аз ҳисоби қисир мондани ҳамин гов. Ин гов дар савдо мондиянд. Дӯсто, рақамош дар рӯи экран мегузорам, агар ба шумо маъқул бошад. Ин гов қарор дорад дар ноҳияи Мастчоҳ, ҷамоати Мастчоҳ, Ахеде Сомониён. Ки говаш дилпур, лағаззанӣ, хурду хӯрок, саломатӣ, ҳамаш хуб, фақат қисир мондагӣ аст. Мана, кисеро маъқул бошад, дар рӯи экран будагӣ рақамро занг занед. Фақат рӯзона шаб ба, илтимос, аз соати 10-и шаб ӯро занг назанед. Гов якта, кисеро маъқула, марҳамат.